лимӯпарварони водии вахш хушҳоланд, ки на танҳо ҳосили имсол зиёд аст, балки нархи лимӯ назар ба соли гузашта боло рафта харидораш зиёд шудааст. ҳоким Азимов, сокини ноҳияи Ҷайҳун, дар чанд гармхона 600 ниҳол лимӯ дорад. бештари ҳосили имсоларо фурӯхта, ҳоло чашм ба роҳи харидорони дигар аст. ин лимӯпарвари собиқадор умед дорад, ки имсол даромадӣ хуб мегирад. ҳамин 3,5 сум 4 сум барбар мегирад. ай 3,5 4 сум порсол боло нахест. имсол хай бо ина хела нақс шуд, талаботиш дар дигар берунаи кишвар ҳам ки нақс шуд, ина талаботиш ай 14 сум сар кард то 15 сум 16 сум хест. лимӯпарварон мегӯянд, соли гузашта низ ҳосил зиёд буд, вале талабот аз сӯи харидорони хориҷӣ кам ва пешниҳоди лимӯ дар бозори дохилӣ зиёду нархи он поин рафт ва онҳо зарар диданд. мақомот мегӯяд, ки лимӯпарварони ноҳия имсол харидор доштанд, лимӯро ба бозорҳои хориҷӣ мебаранд. кишоварзон ба хунукиҳои соли 2023 нигоҳ накарда парвариши лимонро хуб ба роҳ монданд, ки имсол ҳосили лимон хуб аст, ҷамъоварӣ дар саҳро идома дорад ва аз тарафи давлатҳои хориҷа, аз тарафи давлатҳои ҳамсоя, шахсан аз давлати Ӯзбекистон, Қазоқистон харидорро омада харидорӣ карда бурда истоданд. на ҳама лимӯпарварон имкон доранд, ки маҳсулоташонро бевосита ба хориҷ бароранд. соҳибкорон онро харида баъди бандобаст ё ҷой додан дар қуттиҳои ороста ба хориҷа мефиристанд. ҳоким Азимов мегӯяд, агар лимӯро худи деҳқонон бандобаст карда ба талаботи содиротӣ омода кунанд, даромади бештар мегиранд. ҳамира як шурӯъ кардан дар кор, тавар невид ташкил кардан дар кор, ки ҳами брава. ҳами ягон чи надорад. агар ҳамира мо бастабанди хуб карда битунем, дар бозорҳои ҷаҳонӣ талаботи зиёд мешавад. ин ҳоле лимонте ки дар мо иста соки хубе ки ҳамин дора, ба фикри ман ки дар ягон минтақаҳои рӯи дунё мумкин набошад. ин сокуш хубай, дигаш хубай, не ки бастабанди соз надорад. ҳудуди 80% лимӯи водии вахш дар масоҳати 150 гектар замини ноҳияи Ҷайҳун парвариш мешавад. дар ноҳияҳои Вахшу Кушониён ва Абдурахмони Ҷомӣ низ лимӯпарварон зиёданд. 1 кило лимӯро аз деҳқонон аз 15 то 17 сомонӣ мегиранд ва дар бозорҳои минтақа аз 18 то 20 сомонӣ нарх дорад. ин дар ҳолест, ки соли гузашта 1 кило лимӯ аз 4 то 7 сомонӣ буд.